маълумоти аввалин дараҷа оид ба бемории силро аз ёд набароред. Сулфаи аз 2 ҳафта зиёд давомдор бо балғам, ҳарорати давомдори бадан, арақкунии шабона, бандшавии иштиҳо, дарди қафаси сина, харобшавӣ ва бемадорӣ. Агар ин нишонаҳоро дар худ мушоҳида кардед, фавран ба духтурхонаи наздиктарини маҳалли зисти худ муроҷиат намоед. тахмин зуком аст гуфта интизори худ аз худ шифо ёфтан нашавед. қадами шумо ба сӯи духтур ин ҳифзи солимии худатон ва атрофиёнатон хоҳад буд. охир набояд як беморие ки пурра табобатшаванда асту онро пешгирӣ кардан мумкин аст, ин қадар одамонро ба коми худ кашаду боиси ин қадар гирьяву ашкҳо гардад.